дар шаҳри доҳаи қатар маросими қуръакашии ҷоми миллатҳои осиё баргузор гардид ки тими миллии тоҷикистон барои аввалин бор иштирокчии марҳилаи асосии мусобиқаи муҳташами қораи осиё гардидасту дар ҷараёни ин қуръапартои тими миллии футболи мо ҳарифони хешро пайдо сохт. маросими қуръакашӣ дар толори зебои хонаи операи қатар баргузор гардид. тими миллии футболи тоҷикистон аз рӯи мавқеъгирӣ дар радабандии фифа ба сабади чоҳуруми қуръапартоӣ шомил шуда буд ва бо берун овардани аввалин қуръа аз ҷониби Тим Кеҳил қаҳрамони Осиё бо тими миллии Австралия яккачинимо ба гурӯҳи А шомил гардид. миллипӯшони Тоҷикистон дар гурӯҳи мазкур бо мизбони мусобиқа тими миллии Қатар, яккачини Лубнон ду карата иштирокчии мусобиқа аз сабади сеюм ва аз сабади дуюм ба гурӯҳи шомилшудаи яккачинимо Мунтахаби ҷумҳурии мардумии Чин берун оварда шуд. ҳамин гуна ҳарифони тими миллии футболи Тоҷикистон дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми миллатҳои Осиё тимҳои Қатар, ҷумҳурии мардумии Чин ва Мунтахаби Лубнон гардиданд. Ба гурӯҳи Б мусобиқа тимҳои миллии Австралия, Узбекистон, Сурия ва Ҳиндустон шомил карда шуданд. қаҳрамони секаратаи Осиё тими миллии Эрон бо мунтахабҳои Амороти Муттаҳидаи Араб, Гонконг ва Фаластин иштирокчиёни гурӯҳи С шуданд. серҷоизатарин тими Осиё яккачини Ҷопон ки 4 маротиба қаҳрамон шудааст бо тимҳои миллии Индонезия, Ироқ ва Ветнам дар гурӯҳи Д бо ҳам рӯбарӯ хоҳанд шуд. қаҳрамони ду каратаи Осиё тими миллии Кореяи Ҷанубӣ дар як гурӯҳ бо Малайзия, Урдун ва Баҳрайн қарор гирифт ва билохира дар гурӯҳи охир гурӯҳи F мунтахабҳои Арабистони Саудӣ, Таиланд, Қирғизистон ва Умон шомил карда шуданд. бояд гуфт ки рақобатҳои марҳилаи гурӯҳии ҷоми миллатҳои Осиё 12 январи соли 2024 оғоз мешавад.